канас яке аз минтақаҳои кӯҳии қисмати болои дараи зебоманзари ромид буда ба ҳудуди шаҳри Ваҳдат дохил мешавад. он дар баландии зиёда аз 3000 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир буда бо ҳавои софу чашмаҳои зулолаш, анбӯҳи бешазори беканору гиёҳҳои шифобахшаш диққати сайёҳон ва сокинони ҷумҳуриро ба худ ҷалб намудааст. аз ин лиҳоз маҳз бо ташаббуси сарвари давлат ба ин минтақаи дурдасти кӯҳӣ аҳамияти хоса дода шуда бо қарори ҳукумати мамлакат дар ин мавзеъ хоҷагии ёрирасони канас ташкил гардид ки роҳбарии он ба ӯҳдаи Бобишоҳ Азизов гузошта шуд. баҳри ободкории ин минтақа вазорату кумитаҳои дахлдори кишвар муваззаф гардиданд ки корҳоро вобаста ба соҳаи хеш ба анҷом расонанд. аз ҷумла ширкати холдингии барқи тоҷик бо барқ таъмин намудани ин минтақаи кӯҳиро ба зимма гирифта вазорати кишоварзӣ ва академияи илмҳои кишоварзӣ дар кишту кор ва бунёди боғҳои интенсивӣ оғози кор намуданд. ғайр аз ин вазорати нақлиёт ва хоҷагии навтаъсиси ёрирасони канас баҳри росту ҳамвор намудани ҷоддаи мавзеи мазкурро ба ӯҳда доранд. чуноне ки аз наворҳо мушоҳида мешавад, роҳ ба сӯи канас монеаҳои мухталифро дорост. дар ин ҷо нисбат ба дигар қисматҳои Тоҷикистон боришот зиёдтар ба қайд гирифта мешавад. аз ин лиҳоз ҷараёни кор дар ин минтақаи кӯҳӣ дар 4 фасли сол идома дорад. чӣ тавре ки мебинем, масъулин ҳоло бо тоза намудани роҳ аз тармаи зиёда аз 200 метр дарозӣ ва баландии 50 метр машғули кор аст. ин гуна тармафароиҳо дар якчанд мавзеъҳои роҳи канас ба назар мерасад. ғайр аз ин тармафароиҳо нишеб шудани сангорекҳо зуд ба амал меояд ки дар кори роҳсозон монеа эҷод мекунад. дар охирин шохоби дарёи канас пуле мавҷуд аст ки сохтмони он аз даврони шӯравӣ боқӣ мондааст ки айни замон дар ҳолати садамавӣ қарор дорад. ин роҳ ягона роҳест ба сӯи канас. дар минтақаи номбурда зиёда аз 800 гектар замини киштукории обёришаванда барои кишти картошка, мавзеи мувофиқ барои парвариши занбури асал ва сохтмони истироҳатгоҳҳо баҳри ҷалби сайёҳон дар назар гирифта шудааст. бовар аст ки аз обод гардидани як минтақаи дурдасти кӯҳии Тоҷикистон ки ба бархе аз шаҳрвандон номаълум дар рушди иқтисод ва соҳаи сайёҳии ҷумҳурӣ такони бузургӣ мебахшад.